ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Нашри навбатии барномаи иттилоъоти ахборо аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардонем. Дар студия бо шумо Марҷуна Шарифова. озодӣ ва истиқлол барои миллати тоҷик дастоварди бузургу муқаддас ба ҳисоб меравад. Бо шарофати истиқлоли давлатӣ ва татбиқи сиёсати созандаи давлату ҳукумати мамлакат, Тоҷикистон ба кишвари рӯ ба рушд табдил ёфт. Дар ин давра худшиносиву ифтихори миллии шаҳрвандон боло рафт. Дар замони соҳибистиқлолӣ барои эҳё ва муаррифии шоистаи арзишҳои миллӣ, таҳкими рукнҳои давлатдорӣ ва худшиносиву худогоҳии сокинон тадбирҳои муҳим амалӣ шуданд. Иброҳим Назруллозода гузориш медиҳад. дар ҷаҳони муосир хатару таҳдидҳои глобалӣ ва муборизаҳои бепоёни сиёсӣ дар кишварҳои гуногуни олам ба миён омадаанд. Ин хатару таҳдидҳои муосир аксари кишварҳои мутамаддини ҷаҳонро фаро гирифтанд ки яке аз омилҳои аслии идомаи раванди мазкур мавҷуд набудани ҳисси ватандӯстӣ ва худогоҳии миллӣ ба шумор меравад. Ватандӯстӣ ва меҳанпарастӣ омили муҳими мубориза алайҳи зуҳуроти номатлуб ва таҳдидҳои замони муосир маҳсуб меёбад. худшиносии миллӣ маҷмӯи ҷаҳонбиниҳо, худогоҳиҳо, арзишҳо, баҳогузориҳо ва муносибатҳое мебошад ки аҳамияти бузурги таърихӣ доштани миллатро инъикос карда, мақоми миллатро дар байни дигар қавму миллатҳо нишон медиҳад. таҷрибаи давлатдории халқҳои олам собит менамояд ки ҳастии ҳар давлату ҷомеа ва рушди озодонаи ҳар як фарди он маҳз ба ҳисси миллии ватандӯстӣ кафолати муҳимтарини бақои миллату давлат вобастагии мустақим дорад. чӣ тавре ки бузургони мо гуфтаанд, дӯст доштани ватан аз гӯшаи имондорист. ватан ин такягоҳи мо, хонаи мо ва сарманшаи хушбахтиву саодати ҳар яки мост. ватан доштан некбахтиест ки онро ба ягон маълумотҳои дунё наметавон иваз намуд. мо ҷавонон имрӯз шукргузори онем ки дар чунин як ватани зебои обод зиндагӣ дорем ва худро хушбахттарин ҷавон низ мешуморем. чунки маҳз ин сулҳу субот ва истиқлолияти давлатӣ барои мо ҷавонон шароит фароҳам овард ки баҳри амалӣ гардондани орзуи мақсадҳои неки худ ҳамеша дар талош бошем. имрӯз Тоҷикистон барои мо ҷавонон ҳамчун макони амалисозии нияту ормонҳои некамон гаштааст. мо бояд ҳама сарҷамъона кӯшиш намоем то дар ободию созандагии ҳар гӯшаву канори ватани азизамон саҳмгузор бошем. кӯшиш намоем ки ватани зебову ободи худро бо дастовардҳои худ ва муваффақиятҳои худ бар ҷаҳониён муаррифӣ намоем. Тоҷикистон ифтихори ҳамаи мо мебошад. фаромӯш набояд сохт ки мардуми Тоҷикистон масъулияти ҳифзи манфиатҳои миллӣ, таҳкими пояҳои давлатдорӣ, таъмини амнияту суботи кишвар ва ободиву пешрафти мамлакатро ба зиммаи ҳар як шаҳрванди худогоҳу хештаншинос ва ватандӯст вогузор намудааст. тавре асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қайд мекунанд ки ҷавҳари худшиносии миллӣ аз дӯст доштани ватан, модар, забон, таърих ва арзишҳои таърихиву фарҳангӣ сарчашма гирифта ба ташаккули шахсиятҳои дорои ҷаҳонбинии солиму пешрафта боис мегардад. мо бояд ҳеҷ гоҳ фаромӯш накунем ки тамоми хушбахтиҳои инсон дар ватани худаш аз вазъияти тинҷу орому осоиштаи сарзаминаш вобаста аст. имрӯз ҷавонони тоза истиқлоли кишвари мо аз он ифтихор мекунанд, шукр мекунанд ки дар як ватани осоишта, ватани зебо, ватани ободу гулгул шукуфон умр ба сар мебаранд. ва бубинед, яъне имрӯз агар мо хизмат накунем, имрӯз агар мо азми хизмат нагирем, имрӯз агар мо ба сафи артиши миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дохил нашавем, ватани худро дӯст надорем, ватани худро обод накунем ва ин дастовардҳои 32 соли истиқлоли давлатиро агар мо ҷавонон ҳифз накунем, ҳимоя накунем, баҷуз аз мо дигар касе ҳифз намекунад, ҳимоя намекунад ва ин ободиҳову ин зебогиҳои Тоҷикистонро таҳким намебахшад. ин суханоне ҳастанд ки пайваста пешвои маҳбуби миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мулоқотҳояшон бо ҷавонон иброз медоранд. воқеан ҳам роҳбари давлат ба маврид иброз доштанд ки ҷавонон ояндаи ин миллат ҳастанд, ҷавонон ояндаи ин сарзамин ҳастанд, ояндаи зебову гулгулшукуфои ин сарзамин дар дасти ҷавонон аст. дар тӯли солҳои истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо сарварии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон чӣ қадар дигаргуниҳои куллӣ дар бобати ба эътидол овардани вазъи сиёсиву иқтисодии мамлакат, дарёфт намудани роҳи рушди босуботи иқтисодиву иҷтимоии кишвар ва дар ин асос баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардум ба амал омадааст. ҳарчанд ки роҳи тайнамудаи Тоҷикистон дар ҷодаи ваҳдату якпорчагӣ
ҳамвору яксон набуд, вале мардуми шарафманди мо ба хотири таҳкими пояҳои давлатдории миллӣ, ҳифзи марзу буми аҷдодӣ, сарҷамии миллат, густариши фазои сулҳу оромӣ ва тақвияти худшиносии миллӣ саъю талошҳои бесобиқа анҷом доданд. иброҳим назрозода, маҳмадсаиди камол, мақсади мақсад, ахбор. кишоварзони ноҳияи Шуғнон дар 48 гармхона ба парвариши сабзавот машғул буда дар фаровонии маҳсулот саҳми арзанда мегузоранд. Сокини деҳаи Мидиншури ноҳияи Шуғнон Моҳира Ошурмамадова дар масоҳати 120 метри квадрати гармхона бунёд намуда, аз он дар як сол 3 ҳосил ба даст меорад. гузориш дар ин хусус. парвариши ниҳол ва таъсиси гармхонаҳо дар шароити иқлими Бадахшон як манбаи муҳими даромади софи хоҷагидорон маҳсуб меёбад. Дар ин замина аз ҷониби сокини деҳаи Мидиншори ҷамоати деҳоти Пошиневи ноҳияи Шуғнон Моҳира Ошурмамадова дар масоҳати 120 метр квадрати гармхона таъсис дода шуд, ки амасола аз ин гармхона миқдори муайяни кабудӣ ва бодирингро гирифта ба фурӯш мебарорад. гармхона 20 метр дарозӣ дорад, 6 метр паҳноӣ дорад. 15 موی مرد کشت میکنیم. اساسا در گرمخانه بودنی رو پرورش میکنیم. بعد کبودی نولی برای کشت سبزیجات میشنونیم. همه ساله از این گرمخانه تو قریب که 8 تن حاصل میگیریم که این رو به مغازه های نزد امین جماعت به سبدا میبروریم. اگر پمیدور کش کنیم پمیدور قد میکشد لیکن حاصل نمیدهد چون که وی نم رو دوست نمیدارد. амасола дар гармхона парвариши кабудӣ, нигоҳбини бодиринг, помидор, пиёз, карам, гулҳои ороишӣ ва дигар сабзавот ба роҳ гузошта мешавад. имсол бошад кишти кабудӣ ва бодирингро ба роҳ гузошта метавонад пас аз рӯёндани ҳосили дилхоҳ кишти такрориро ба роҳ гузорад. ин хоҷагидор замини назди ҳавлигии худро самаранок истифода бурда дар он барои парвариши сабзавоти барвақтӣ меваҷот ва бунёди гармхонаи хурдро ба роҳ монда. ба ин васила дар баробари таъмини хонавода бо сабзавоту меваҷот ва осили дилхоҳро ба бозор мебароварад. мо дар қитъаи як гармхона қарор дорем. дар гармхона бодирингу сабзавот аз давраи моҳҳои феврал март кошта мешавад, сар мешавад, тухмию ҳамаи инҳо ва аз моҳи ои охирои апрел аввалҳои май яъне сабзавот пурра мерасад ва оҳиста оҳиста аз ҳамин сабзавот тамоми мардуми ҳамин маркази ноҳияи Шуғнон истифода мебаранд. ташкили гармхонаҳо яке аз усулҳои хуб ва сердаромад барои деҳқонон ва ҳар як оила маҳсуб меёбад, зеро гармхона дар мавсиме ки маҳсулотро омода месозад дар он айём на ҳама имкони истеҳсоли онро дорад. бо мақсади ба танзим даровардани нархи маҳсулот ва дастрасии шаҳрвандон дар дилхоҳ фасли сол бо сабзавот дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бунёди гармхонаҳо дар майли афзудан дорад. имрӯзҳо кишоварзони ин минтақа аз ду нави гармхона, гармхонаи доимо амалкунанда ва мавсимӣ истифода мекунанд. бунёди гармхонаҳо ба сокинони деҳот имконият медиҳад ки онҳо бо ҷои нави корӣ таъмин гарданд ва ҳамзамон истеҳсоли сабзавоти тару тоза дар фасли тира моҳу зимистон дучанд шавад. моҳираи Тоҳир, Муборакшои Рустам, ноҳияи Шуғнон, ахбор. барномаи ахборро идома медиҳем. дар натиҷаи гузарондани маҷмӯи чорабиниҳои ҷустуҷӯи оперативӣ аз ҷониби раёсати Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон далели қочоқи маводи мухаддир дар ҳаҷми махсусан калоношкор ва фаъолияти ҷинояткоронаи гурӯҳи қочоқбари фаромиллии масири Афғонистон, Тоҷикистон, Қирғизистон, Россия пешгирӣ карда шуд. гузориш дар ин хусус. илми тиб собит намудааст ки 1 грамм маводи мухаддир метавонад ба саломатии 10 инсон зиёни барқарор нашаванда расонад. дар 6 моҳи соли 2024 миқдори 3 тонна ва 837 килограмму 906 грамм маводи мухаддире ки аз тарафи маҳкумоти ҳифзи ҳуқуқи Тоҷикистон аз муомилоти ғайриқонунӣ мусодира карда шуд, метавонид зиёда 38 миллион нафар сокини сайёраро муътоду қурбонии ин вабо гардонад. бадтар аз ҳама он аст ки маводи мухаддир ба сарчашмаи маблағгузории терроризми байналмилалӣ табдил ёфтааст. маблағҳои аз қочоқи маводи мухаддир ба даст омада пояи моддию техникии ташкилотҳои террористиро пурзор намуда дар ин замина даҳҳо акти террористиро тарҳрезӣ ва амалӣ менамоянд. ҷумҳурии Тоҷикистон бо доштани марзи тӯлонитарин бо Афғонистони ҳамсоя дар пешоҳрӯи терроризми байналмилалӣ ва қочоқи маводи мухаддир қарор гирифтааст.
густариши қочоқи маводи мухаддир на танҳо барои тоҷикистон балки барои кишварҳои осиёи марказӣ бисёр хатаровар аст. дар гузоришҳои созмонҳои мӯътабар омадааст ки ҳамасола аз фурӯши маводи мухаддир аз 400 то 500 миллион доллари иёлоти муттаҳидаи амрико ташкилотҳои байналмилалии террористӣ фоида гирифтаанд. ташкилоту гурӯҳҳои ҷиноятпеша қаламрави кишвари моро ҳамчун масири транзитӣ истифода мебарад. новобаст аз талошҳои шабонарӯзии мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ҷумҳурӣ мусодираи даҳҳо тонна маводи мухаддир бозошу ба ҷазо кашидани омилони қочоқу тиҷорати мухаддир ин падидаи ҷиноятӣ пайваста рӯ ба афзоиш дорад. соли 2022 аз ҷониби мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва сохторҳои қудратии тоҷикистон аз муомилоти ғайриқонунӣ 4 тонна 991 килограмму 176 грамм маводи мухаддири тариқи қочоқ ворид шуда мусодира гардид. соли 2023 бошад дар ҷумҳурии тоҷикистон аз муомилоти ғайриқонунӣ 5 тонна 282 килограмму 814 грамм маводи нашовар дарёфт ва мусодира шуд. ин рақам дар муқоиса ба соли 2022 58 ва нисбат ба соли 2021 22% зиёд мебошад. дар соли 2024 низ раванд ва кӯшишҳои интиқол додани маводи мухаддир ба таври бесобиқа рӯ ба афзоиш доранд. дар 6 моҳи соли 2024 аз тарафи сохторҳои Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ба миқдори 765 килограмму 177 грамм маводи мухаддир, 48 килограмму 945 грамм героин, 667 килограмму 322 грамм ҳашиш, 32 килограмму 605 грамм афюн, 15 килограмму 455 грамм экстази, 720 дона ҳабҳои синтетикӣ ва 850 грамм бангдона ва аз тарафи тамоми мақомоти ҳифзи ҳуқуқи кишвар 3 тонна ва 72 килограмму 729 грамм маводи мухаддир мусодира карда шуд ки тариқи сарҳади давлатӣ ба Тоҷикистон интиқол ёфтааст. дар натиҷаи гузарондани маҷмӯи чорабиниҳои ҷустуҷӯи оперативӣ аз ҷониби раёсати Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон далели қочоқи маводи мухаддир дар ҳаҷми махсусан калон ошкор ва фаъолияти ҷинояткоронаи гурӯҳи қочоқбари фаромилии масири Афғонистон, Тоҷикистон, Қирғизистон, Россия пешгирӣ карда шуд. аъзоёни гурӯҳи муташаккили Наша Ҷаллоб, Гулдасташоев, Шонасрат Музримшоевич соли таваллудаш 1967 зода ва истиқоматкунандаи деҳаи Хосаи ҷамоати деҳоти Поршневи ноҳияи Шуғнун оиладор қаблан бо моддаи 200 қисми 3 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон суд шудааст. Абдурахимов Бахшидор Шакаршоевич соли таваллудаш 1994 зода ва истиқоматкунандаи деҳаи Возми ҷамоати деҳоти Поршневи ноҳияи Шуғнун, корманди Амонатбонк дар ноҳияи Шуғнун. Наврузбеков Фарзин Умедович соли таваллудаш 2002 зода ва истиқоматкунандаи деҳаи Миденшори ҷамоати деҳоти Поршневи ноҳияи Шуғнун, донишҷӯи курси дуюми факултаи менеҷменти донишгоҳи давлатии Хорух ба номи Назаршоев. Тиллозода Юсуф Тилло соли таваллудаш 1994 зода ва истиқоматкунандаи деҳаи Бароҷ ҷамоати деҳоти Миршакари ноҳияи Рошқала, ронандаи автомошинаи Боркаш. Шоназмиев Шайдо Мабадшоевич соли таваллудаш 1991 зода ва истиқоматкунандаи деҳаи Тишори ҷамоати деҳоти Поршневи ноҳияи Шуғнун. Давлатназаров Зафар Абдулназарович соли таваллудаш 1994 зода ва истиқоматкунандаи маҳаллаи Теми шаҳри Хорух. Акимбеков Акимбек Азиз Маҳмадович соли таваллудаш 1983 зода ва истиқоматкунандаи маҳаллаи Шотемури шаҳри Хорух. Гулдарбоғов Бахтовар Худораҳмович соли таваллудаш 1992 зода ва истиқоматкунандаи деҳаи Возми ҷамоати Поршневи ноҳияи Шуғнун. Мамадназаров Алишер Мамадакимович соли таваллудаш 1981 зода ва истиқоматкунандаи деҳаи Пашори ҷамоати деҳоти Поршневи ноҳияи Шуғнун соҳибкор. Шосулаймонов Рамзи Шосулаймонович соли таваллудаш 1980 зодаи ноҳияи Шуғнони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд, маҳаллаи 18 бинои 9 хонаи 110. Додмаҳмадов Шамсиддин Наврӯз Маҳмадович соли таваллудаш 1974 зодаи шаҳри Хоруғи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд, маҳаллаи 13 бинои 1 хонаи 24. ва Раҳимов Шариф Раҳмонович соли таваллудаш 1982 зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Мастшоҳи вилояти Суғд дастгир карда шуданд. Гулдасташоев Шонасрат ва дигар аъзои ин гурӯҳи ҷиноятӣ миқдори калони маводи марговари мухаддирро аз қаламрави Афғонистон ба ҳудуди ноҳияи Шуғнони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон гузаронида бо мақсади интиқоли минбаъда дар манзили зисти бародари ҳамсари Гулдасташоев Шонасрат, сокини деҳаи Миденшори ҷамоати деҳоти Поршневи ноҳияи Шуғнун, Бозоров Умед ки айни замон дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор дорад, пинҳон карда буданд. ман чандин сол қатъи афғоно қочоқбарои афғон ҳамкорӣ дорам. ай 2018 ай 11 то 15 маротиба ҳамин маводи муқаддир Афғонистон ба Бадахшон овардам. агар инҳоро ҳисоб мекунам, ман ин 800 то 1 тон боло мераванд. саргурӯҳи мо ҳамон Шертан Меқадамов буд ки дар хориҷ зиндагӣ мекунад. моро аёҷо супориш телефон қади дод. мара ҳамон афғон занг зад, камера қати ҳаракат кардам, пеш ман омадан
3 نفر بودن، در دستش автомат بود، 3 автомат بود، ناچنوی بدنه. اینو رفتن این 3 قبا گرفتم، خانه بچه خسرو بچه را برجا کردم، راه سر راه بالا برآمدم، کارمندان حمایت مرا قپیدن. طبق маслиҳати пешакии аъзоёни гурӯҳи ҷиноятӣ Гулдасташоев Шонасрат зиёда аз 100 килограмм маводи мухаддирро шабона аз қочоқбарони афғон бо номи Дурмамад ва ду ҳаммаслаки ӯ дастрас намуда мехост тариқи Абдурахимов Бахшидор Шакаршоевич бо хатсари Хорух Душанбе Хуҷанд ба ҳаммаслакони ҷиноятии худ расонад. Аз он ҷо маводи мухаддир тавассути ҳудуди кишвари ҳамсоя ба самти Федератсияи Россия интиқол меёфт. باید قید نمود که مدتی 3-4 سال اخیر گروه متشکل جنایتی با دستور و سفارش سرکرده گروه نیک قدمов شرطن که در کوفتوکو قرار دارد بیش از 15 مرتبه خط سرحدی دولتی را غیر قانونی عبور نموده از حدود افغانستان به جمهوری تاجیکستان زیاده از 1.5 تن مواد مخدر وارد و نقشه‌های جنایتی خود را به طور پنهانی عملی نمودند. در افت چاره‌بینی‌های اپراتیوی تفتیشاتی چندین واسطه نقلیات از جمله автомашинаҳои тамғаи Mercedes Sprinter, Toyota Verso, Opel, Mercedes Vito, Toyota RAV4 و غیره که اعضایان گروه متشکل جنایتی آنها را همچون واسطه انتقال مواد مخدر استفاده می‌بردند به حبس گرفته شدند. همین مواد مخدر را در تاینیک جوش می‌کردم، ای پشتش کارتون بر کردم، در پوست موس ما را یگون جو چینه کردند، یگون جو غم نزدند، یگون جو همی چینه کردند که کارتون برای زیاده های 500 کیلوگرم مواد مخدر تو خوجند تو یعنی تو مسچوی نو بردگیم همونجا بچه های خوجند قبول میکردند. دامی حق خدمت ما زیاده های 38 تا 40,000 دلار گرفتم. Зимни чорабиниҳои фаври ҷустуҷӯӣ алоқаҳои ҷиноятии гурӯҳи трансмиллӣ Нашаҷаллоби шаҳри Хорӯх дар вилояти Суғд, Шосулаймонов Рамзӣ, Додмаҳмадов Шамсиддин ва Рахимов Шариф дастгир шуданд ки онҳо маводи мухаддирро дар ҳаҷми махсусан калон қабул намуда, онро ба хориҷи кишвар интиқол медоданд. Шайтан занг зад ки шайба омадагиамро қабул кунед. Рафтам дар маркази шаҳрро қабул кардам. Маводи мухаддирро ба вазни калонҳаҷм гирифтаму баъд 50 кило ҳамин бор ки ба додам, хуҷам ба додам. Хуҷам дар ивази вай 40,000 доллар овардум, бохмонда гуфт ки мустақам мешавам, ман бохмондашам метиҳаму, мондагӣ бор дасти ман давон. Рамзӣ Шосулаймонов ман ба гуфт ки ҳамин қадар чиз маводи мухаддир ҳаст, инавая 2-3 рӯз ба ҷо карданатон дар кор. Ман Мерседес Витоя гирифтам, ба маҳаллаи ҳажда рафтам ки Рамзӣ мошини худаш қати RAV4 қати омад, вай даруни вай ба ҳамун наша маводи мухаддир 5 сумка дошт, тақрибан 165 кило. Умуман мо 800-900 кило маводи мухаддир ай Бадахшон оварда то Душанбе, ай Душанбе то Хуҷанд, ай Хуҷанд то Қирғизистон, ай Қирғизистон то Россия интиқол додем. маводи мухаддир Рамзӣ ба дасти воиҷон роҳӣ кард, масчо. Мо дар онҷо қабулаш кардем, ҳисобаш кардем. 73 кило баромад маводи муқаддир. Бори дуюм 65 кило маводи муқаддир воиҷон. Ба ивазиш 5000 сомон мана дод. Бори сеюм маводи муқаддир воиҷон бо вазни 40 кило бо овар. дар идомаи чорабиниҳои оперативи ҷустуҷӯӣ тибқи нишондоди боздоштшуда Давлатназаров Зафар аз манзили истиқоматии Чоршанбеев Убайд Оҷидробонович ки соли 2022 бо ҷурми алоқамандӣ бо гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятии шаҳри Хорух ба муддати 20 сол аз озодӣ маҳрум шудааст, 10 килограмм маводи мухаддири нави ҳашиш, 421 адад тирҳои гуногун қудри пулемети Калашников дарёфт ва мусодира карда шуд. Чоршанбеев Убайд ай турма мара занг зад, гуфт ки рав хона да замина канду аш линча наркотика бигир, бачаҳои амин Бахшидор Акимбек мебиёянд амунра те. Ташхиси суди кимиёвии маводи мусодирашуда нишон дод ки он маводи мухаддири нави ҳашиш буда, вазни холисаш дар умум 103 килограмму 84 граммро ташкил медиҳад. Нисбат ба аъзоёни боздоштшудаи гурӯҳи трансмиллии Нашаҷаллоб аз ҷониби шӯъбаи тафтишоти раёсати Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо моддаҳои 36 қисмҳои 3 ва 5, 200 қисми 4 бандҳои Г ва Д, 289 қисми 3,
335 қисми 2 ва 347 қисми 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаҳои ҷиноятӣ оғоз карда шуд. Чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ва тафтишотӣ оид ба боздошт намудани 10 нафар аъзои дигари ин гурӯҳи ҷиноятӣ ки айни замон дар кофтуков қарор доранд, идома доранд. мавқеи хатарнок пайдо кардани гурӯҳҳои даҳшатафкани террористӣ дар кишвари ҳамсоя, авҷгирии бозиҳои нав дар атрофи ин гурӯҳҳо кишварҳои Осиёи марказӣ аз ҷумла Тоҷикистонро водор месозад ки дар самти мубориза алайҳи терроризм, муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир ва ифротгароии минтақавӣ беш аз ҳар вақта фаъолиятро пурзур намояд. дуруст аст ки барои пеши роҳи паҳншавии вируси терроризму нашамандиро гирифтан талоши якҷояи ҷомеаи байналмилалӣ зарур аст. аммо сиёсатҳои дугонаи қудратҳои алоҳида нисбат ба масъала моро огоҳ мекунанд ки ба умеди қувваи берунае нашуда иттиҳоди худро боз ҳам қавитар намоем ва барои ҳифзи давлатдории миллии худ аз чунин маршиканиҳо агар лозим ояд бо баҳои ҷони хеш омода бошем. бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоотии ахбор хотима меёбад. Хайр, саломат бошед.